اینجا بهترین تجهیزات‌های تکنیکی از قبیل ماشین‌های جامه‌شویی، یخدان‌ها، تلویزورها، تلفن‌های موبیلی، کاندیسیونرها، چنگ‌کشک‌ها و بسیار دیگر مال‌های تکنیکی با نرخ‌های دسترس و صفتی بلند برای شما پیشنهاد می‌گردند. برای باز هم دسترسی به مشتریان خود مغازه مال‌های تکنیکی بهترین همه تجهیزات‌ها را به طور نقدی، غیر نقدی و نسیه پیشنهاد نموده همزمان تخفیف‌ها و اقدام‌های گوناگون را در این دو ایام‌ها برگزار می‌نماید. ҳамватанони иззатманд салом. барномаи иттилоотии криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ ки вобаста ба вазъи ҷиноятӣ як ҳафтаи охири кишвар ва дастоварду фаъолияти кормандони мақомоти корҳои дохилӣ таҳия шудааст тавассути телевизиони тоҷикистон манзуратон мегардад. бо шумо ҳастам абдулмуъмин зайниддинзода. сархати хабарҳо чунин аст. нашаҷалобон мехостанд бар ивази 2 килограмм воситаи нашаддор автомашина ба даст оранд. авобошии ҷавонони мағруру худписанд ва аз ҳаёт маҳрум гардани як нафари онҳо аз захми кор. ба ман наздик буд. дар ҳамон ҳолат рости шикамаш бо курд як маротиба мезанам ба хато нагиризам. қалоб аз зудбоварии ҷабрида истифода намуда бо баҳонаи ба фурӯш баровардани воситаи нақлиёт 70 000 сомониро аз они худ кард. шарҳ ин ва дигар ҳуқуқвайронкуниҳо дар нашри навбатии барномаи ахбори вазорати корҳои дохилӣ. салому алайкум дӯстони азиз, ман валиф баҳром, инстаграмам валиф вайн, силкаша поёнда мемонам. ба наздике агар подписчики ман 100 000 ромона шавад, агар ман 2000 сомона квест ба ризикрат мекунам. барои ҳамон подписатсия кунед ва сторису лентаи дида хабарҳои нав ки бохабар шавед. ҳамава удачи. беназоратию бемасъулиятии волидайн ва шахсони калонсол вобаста ба тарбияи фарзандон яке аз сабабҳои асосӣ ба роҳи бад ва даст ба ҷиноят задани наврасону ҷавонон мегардад. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи фирдавсӣ як гурӯҳ ҷавононро барои содир кардани ҷиноят дастгир намуданд. дастгиршудагон дар кӯчаи қосимовои пойтахт бо ҳам муноқиша карданд ки дар натиҷа яке аз онҳо аз корд захмӣ гардида дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. санаи 18 сентябри соли ҷорӣ тақрибан соатҳои 21:50 як гурӯҳ ҷавонон дар заминаи хусумату бадбинӣ ва нофаҳмиҳои лафзӣ дар маҳаллаи 64 ноҳияи фирдавсӣ муноқиша намуда якдигарро мавриди лату кӯб қарор доданд ки дар натиҷа боиси аз ҳаёт маҳрум гаштани як нафар гардидааст. дар натиҷаи пешбурди як қатор чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯ аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сабабу омилҳои сарзадани ҷинояти мазкур ошкор ва гумонбарон дастгир карда шуданд. дар натиҷаи тафтишоти пешакӣ муайян карда шуд ки ин ду гурӯҳ ҷавонон аз як ҷониб бародарон Сафарзода Фирузи Абдувалӣ соли таваллудаш 2003 ва Сафаров Абдулло Абдуллоевич соли таваллудаш 1999 сокинони шаҳри Душанбе ва аз ҷониби дигар шаҳрвандон Султонов Аъзам Юсупович, Ниёзов Зикрулло Қудратуллоевич солҳои таваллудашон 2003, Нуров Ҷамшед Рустамҷонович соли таваллудаш 2000, Сангов Шаҳром Абдушарипович соли таваллудаш 2001 сокинони шаҳри Душанбе, Худойдодов Ҳусайнӣ соли таваллудаш 2004 сокини шаҳри Ҳисор байни ҳамдигар муноқиша карданд. дар натиҷа дастгиршуда Сафарзода Фирӯз бо корд мусаллаҳ гашта шаҳрванд Сангов Шаҳромро захмӣ намудааст ки номбурда бо бардоштани ҷароҳати вазнин ҷисмонӣ дар беморхона ба ҳалокат расидааст. Сангов Шаҳром ба ман наздик буд. дар ҳамон ҳолат рости шикамаш бо курд як маротиба мезанам ба хато нагиризам. зимни тафтиши пешакии парвандаи ҷиноятии мазкур муайян карда шуд ки сабаби сар задани ин ҷиноят сараввал ба таври дахлдор риоя нагардидани ӯҳдадориҳои падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ва шабгардию ба кирдорҳои номатлуб даст задани ҷавонон ба ҳисоб меравад. инчунин сабаби дигари сар задани ин ҷиноят ин дар заминаи нофаҳмиҳои ночизи лафзӣ муноқиша ба миён омада. дар натиҷаи ин муноқиша шаҳрванд Сангов Шаҳром Абдушарипович аз ҳаёт маҳрум гардидааст. воқеан ҷаҳлу бадбинӣ ва интиқомҷӯӣ бузургманишӣ дар як лаҳза боиси аз ҳаёт маҳрум гаштани якею пушти панҷара маҳбас рафтани 6 нафари дигар гардид. зимни доир намудани амалиёти махсус аз ҷониби кормандони раёсати мубориза бар зидди гардиши ғайриқонунии вазорати корҳои дохилӣ як далели интиқол ва ба муомилот баровардани воситаи нашъатдори нави ҳашиш ошкор карда шуд.
шаҳрвандон Имомалиев Толиб соли таваллудаш 1986 ва Каримов Муллобобо соли таваллудаш 1992 истиқоматкунандагони шаҳри Кӯлоб чанд муддат инҷониб ба фурӯши ин бори марговар машғул гардида, аз ин ҳисоб фоидаи муфт ба даст меоварданд. Ин навбат аз рӯи маслиҳати пешакӣ 2 кило маводи нашаддори нави ҳашишро ба шаҳри Душанбе ба манзили иҷоравияшон оварда мехостанд бо автомашинаи тамғаи Карола иваз намоянд. хушбахтона тири нашаҷалобон хок хӯрд. онҳо аз ҷониби кормандони милисия дар манзили ба иҷора гирифтаашон воқеъ дар кӯчаи Сомонӣ ноҳияи Фирдавсӣ боздошт гардиданд. ҳангоми аз назаргузаронии манзили онҳо аз махфигоҳи махсус дар як борхалтаи полиэтиленӣ ин бори заҳрогин дарёфту мусодира карда шуд. коркарди дурусти ахбороти оперативӣ ба кормандони мақомоти корҳои дохилӣ имкон дод ки ба ҳаракатҳои нашаҷалобон нуқта гузоранд. гумонбарон дастгир ва аз рӯи ин ҳодиса бо моддаи 200 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда, тафтишоти пешакӣ идома дорад. кормандони мақомоти корҳои дохилӣ як нафар сокини 35-солаи кӯчаи Ғафурови ноҳияи Синоро барои содир кардани ҷинояти қаллобӣ боздошт намуданд. ин нафар Акрамов Муҳаммад Сайдаҳтамович мебошад. номбурда дар деҳаи чорякарони ноҳияи Рӯдакӣ бо мақсади қаллобӣ, яъне тасарруфи молу мулки ғайр бо роҳи фиреб ва сӯистифодаи боварӣ ба боварии шаҳрванд Холов Муҳаммад Юсуф истиқоматкунандаи ҳамин деҳа даромада, ба ӯ ваъда медиҳад ки бар ивази 70 000 сомонӣ ба номбурда автомашини тамғаи хундаи Солярис оварда медиҳад. пас аз маблағи 70 000 сомониро гирифтан ғайб зада, дигар ба зангҳои ҷавида ҷавоб надода, ӯро сарсон ва ба зарари калони иқтисодӣ гирифтор кардааст. зикр кардан ба маврид аст ки боздоштгарда ба ҳабс гирифта шуда, вобаста ба ин қазия тибқи талаботи моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардидааст. волояти қонун ва риояи ҳатмии қонуният аз иҷроиши оддитарин талаботи он ва қоидаҳои бехатарие ки барои осоиштагии шаҳрвандон татбиқ гардиданд, оғоз гардида камтарин қоидавайронкунӣ метавонад сабаби сарзадани нохушии бузург ва риояи оддитарин қоидаву қонунҳои амалкунанда бошад, сабаби пешгирии фалокатҳои калоне мегардад. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши омоданамудаи ҳамкоронамон вобаста ба чорабинии мақсадноки кормандони шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ дар шаҳри Душанбе. истифодаи дучарха ва худравонакҳои барқӣ аз ҳар ҷиҳат ба ҳифзи муҳити зист ва барқарор намудани саломатӣ муфид арзёбӣ мегардад. ин аст ки имрӯзҳо шумораи истифодабарандагони худравонакҳои барқӣ ва дучархаҳо дар ҳудуди шаҳри Душанбе зиёд ба чашм мерасад. мутаассифона умили нигаронкунанда он аст ки аз ҷониби на ҳама истифодабарандагони чунин воситаҳои қоидаҳои бехатари ҳаракат дар роҳ риоя мегардад. чуноне таҳлилҳо ва санҷишҳо нишон медиҳанд, бо иштироки истифодабарандагони дучархаронҳо ва худравонакҳои барқӣ содиршавии садамаҳои нақлиётӣ афзоиш ёфта истодааст. сабаби дағалона вайрон намудани қоидаи ҳаракат дар роҳ дар майдони Исмоили Сомонӣ аз тарафи шумо дар чӣ буд? шумо якадом корхона фурӯш кардед? қобили зикр аст ки айни замон дар ҳудуди шаҳри Душанбе якчанд ширкатҳои иҷорадиҳандаи худравонакҳои барқӣ дар назди боғу гулгаштҳои пойтахт фаъолият мекунанд ки мувофиқи иҷозатнома ва тавсиянома мизоҷони онҳо худ равонакҳоро танҳо дар дохили боғҳо ва марказҳои фароғатӣ истифода баранд. аммо зимни гузарондани чорабиниҳои мақсадноки санҷишӣ ошкор карда шуд ки дар бештари маврид роҳбарони ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди роҳаттур воқеъ дар боғи Садриддин Айнӣ, роҳбараш Давлатов Эмомалӣ Ширавганович, хиёбони Рӯдакӣ назди муассисаи давлатии телевизиони Сафина, роҳбараш Худойқулов Шерзод Ширавганович ва назди кинотеатри Ватан, роҳбараш Резвонов Муҳаммадҷон Аҳмадҷонович худравонакҳои барқиро ба мизоҷон ба иҷора дода, ҷиҳати риояи қоидаҳои ҳаракат дар роҳ беаҳамиятиро пеша намуданд ки баъзе аз шаҳрвандон ба қисмати мошингарди роҳ баромада ба қоидавайронкуниҳои дағали ҳаракат дар роҳ медиҳанд. аз ҷумла танҳо дар як соати гузарондани корҳои санҷишӣ 10 ҳолати вайрон намудани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби истифодабарандагони худравонакҳои барқӣ ва дучархаронҳо ошкор гардид ки аксари онҳоро ноболиғон ва хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ташкил медиҳанд ки нисбаташон чораҳои таъсиррасонии қонунӣ андешта мешаванд. тибқи маълумотҳои омораи давоми соли ҷорӣ дар шаҳри Душанбе 9 адад садамаҳои нақлиётӣ бо иштироки дучархаронҳо ва худравонакҳои барқӣ содир шудааст ки 3 нафарашонро ноболиғон ташкил медиҳанд.
дар аксар маврид шаҳрвандон аз худравонакҳо ва дучархаҳо дар вақти шабона истифода мебаранд, ки ҳангоми дар раванди ҳаракати шабона дидашавандагиро маҳдуд намуда, имкониятҳои содиршавии садамаҳои нақлиётиро афзоиш медиҳад. вобаста ба ин ҷиҳати пешгирӣ ва коҳиш додани сатҳи садаманокӣ бо иштироки бевоситаи дучархаронҳо ва риояи ҳатмии қоидаҳои ҳаракат дар роҳ аз ҷониби кормандони милисияи шаҳри Душанбе зимни гузарондани корҳои санҷишӣ бо роҳбарони ширкатҳои мазкур ва истифодабарандагони худравонакҳои барқию дучархаронҳо суҳбатҳои профилактикию корҳои фаҳмондадиҳӣ гузаронида шуд. шумо ба чӣ кор машғулин дар инҷо? самокор аренда мекунед шумо? ин муштариёи шумо аз синни чанд сола боло бояд бошанд? 18 кӯдакои ноболиғе ки 7 сола ки дар рай мошингар мегарданд чӣ роҳбарияти раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе аз кулли роҳбарони ширкатҳои иҷородиҳанда, падару модарон, истифодабарандагони худравонакҳои барқию дучархаронҳо эҳтиромона хоҳиш менамояд, ки истифодаи воситаҳои техникии мазкурро дуруст ба роҳ монда фарзандони худро беназорат нагузоранд. як лаҳзаина фароғати шитобкорӣ ҳангоми истифодабарии худравонаку дучарха дар қисмати мошингарди роҳ метавонад боиси сар задани ҳодисаҳои нохуш гардида оилаеро нороҳат гардонад. саҳми кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳӣ вазорати корҳои дохилӣ дар пешгирӣ ва ошкорсохтани қонуншиканиҳо вобаста ба олами ҳайвоноту наботот назаррас аст. ҳафтаи равон кормандони ин ниҳод як далели шикор ва интиқоли ғайриқонунӣ моҳиро ошкор намуданд. гузориши навбатӣ дар ин хусус. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати рушди моҳипарварӣ барномаҳои давлатӣ қабул намуда соҳаи моҳипарвариро бо ташкили хоҷагиҳои моҳипарварӣ равнақ мебахшад, то ин ки бозори истеъмолии кишвар аз ин анвои гӯшти паррезӣ таъмин бошад. мутаассифона баъзе афроди манфиатхоҳ бо амалу рафтори харобиовар ба амалишавии барномаҳои давлатӣ монеа эҷод мекунанд. мисоли равшан ин гуфтаҳо риоя накардани меъёрҳои муқарраргарда дар самти ошкори моҳӣ шуда метавонад, ки талаботи экологиро халалдор сохта захираи табиии ҳайвоноти обиро коҳиш медиҳад. кормандони раёсати экологӣ ва сайёҳии вазорати корҳои дохилӣ бо мақсади пешгирӣ аз чунин ҳолат чорабинию санҷишҳои дахлдор мегузаронанд. чанд рӯз қабл дар шаҳри Панҷакент як далели ғайримақсаднок ва бериояи талаботи муқарраргарида сайд кардани моҳӣ ва интиқоли онро кормандони ин ниҳод ошкор намуданд. шаҳрванд Қараев Амрулло сокини шаҳри Ҳисор миқдори зиёди моҳиро аз дарёи Зарафшон ҷамъоварӣ намуда мақсад дошт ба бозори истеъмолӣ ворид намояд, ки бо ин кирдораш тартиботи муқарраргардаи ҷамъоварии моҳиро халалдор сохта ба объектҳои олами ҳайвоноту наботот зарар расонидааст. фаъолияти кормандони ниҳоди мазкур дар самти ҳифз намудани захираҳои ҳайвоноти обӣ ки метавонад ба рушди моҳипарварӣ мусоидат намояд, равона гардида мутобиқи дастури роҳбарияти вазорати корҳои дохилӣ боз ҳам вусъат дода мешавад. бинандагони гиромӣ, оиди содиршавии ҳама гуна ҳуқуқвайронкунӣ ва ҷиноят шумо метавонед тавассути телефони боварии вазири корҳои дохилӣ 221 21 21 ва ё ба восита ба рақами 02 маҳалли зисти худ муроҷиат намоед. ин ҷо бо шумо хайру хуш намуда бароятон оромию осудагӣ ва тансиятию хотирҷамъиро таманно мекунем.